Ассалому алайкум, дӯстони азиз. Умедворам, ки ҳамаи шумо хуб ҳастед. Бар шумо саломатӣ хоҳон ҳастам. Имрӯз чоршанбе, 19 июн соли 2024. 100 доллар баробар ба 1072 сомонӣ ва инчунин 100 евро баробар ба 1151 сомонӣ. Дӯстони азиз, хоҳиш мекунем, дар видео лайк монед, ба канали мо подписаться кунед ва аз наворҳои навбанаи мо бохабар бошед. Раҳмат барои дастгирӣ. Мегузарем ба курси рубл. 1000 рубли русӣ бо курси имрӯзаи мо ба 122 сомону 50 дирам шид ва иншоаллоҳ, ки минбаъд рубл боло мешавад, ноумед намешавем ва шумо низ лайк ва подписаться ро фаромӯш накунед. Барои шифову табобати дардҳои шумо ширкати доруҳои гиёҳӣ пешниҳод мекунад: Самиюван барои онҳое, ки лоғар ҳастанд ва мехоҳанд вазн бигиранд, М плюс Эпимедиум гардиши хунро хуб намуда, барои ҳамхобагӣ нерӯ мебахшад, малҳами Пигмента барои бемориҳои псориаз ва сафедшавии пӯст, Биндокс барои резонидани кирмҳои меъда ва рӯда, Миноксидил барои сабзонидани мӯи сар ва риш, Крем-фрек барои дароз намудани муҳлати ҳамхобагӣ, равғани Хилби барои резонидани сангҳои гурда ва табобати он, Фотзорб барои кам кардани вазни зиёдатӣ. Дастрас намудани доруҳо ба тамоми шаҳрҳои Россия ва Ҷумҳурии Тоҷикистон ба таври ройгон. Ва касоне, ки дар Ҷумҳурии Қазоқистон ҳастед, 1000 тенгеи пули Қазоқистон бо курси Тоҷикистон баробар ба 23 сомонию 83 дирамро ташкил мекунад. Ва касоне, ки дар Ҷумҳурии Туркия кору фаъолият доред, 100 лираи туркӣ баробар ба 37 сомон ва 1000 лираи туркӣ баробар ба 377 сомону 12 дирамро ташкил мекунад. Хотиррасон мекунем, лайк ва обуна шуданро фаромӯш накунед. Ва ба касоне, ки пули Ӯзбекистон лозим аст, важный боша, 50 000 суми Ӯзбекистон бо пули Тоҷикистон 44 сомониро ташкил мекунад. Ва касоне, ки дар Ҷумҳурии Хитой ҳастеду кору фаъолият доред, агарчи бар шумо лозим ҳам нест, аммо мо навор кардем, 100 юан баробар ба 151 сомонӣ ҳаст. Худо нигаҳбони шумо, интизори хабарҳои дигар бошед.